ҳамин ҳоло чанде пеш нафароне ки ба хонаводаи устод Фарзона ва устод Озарахш наздикӣ доранд, ба мо хабар доданд, ки ягона фарзанди писарашон Ҳумоюн аз дарёи Сир ғарқ шуда ва фавтида пайдо шудааст. онро дарёфтанд ва ҳоло Ҳумоюн дар хонаи устод қарор дорад. гуфта мешавад, ки Ҳумоюн пагоҳ ҷаноза карда мешавад. сабаби ба дарё ғарқ шудан ва сабаби фавти Ҳумоюни 20-сола маълум нест. ба мо танҳо ҳамин маълум аст, ки ӯ таҳсилкунандаи факултаи шарқшиносӣ мебошад ва факултаи шарқшиносии донишгоҳи давлати Хуҷанд ва яке аз донишҷӯёни хеле фаъоли ҳамин донишгоҳ низ будааст. як чизро бояд бигӯем, вақте мо доир ба устод Фарзона як филми мустанад мегирифтем, Духтари Сайҳун, Ҳумоюни он замон хурдсол ва ҷавон ба мо интервю дода буд ва як мусиқии хеле зебо низ навохта буд дар ҳамоҳангии устод Озарахш. ва мо албатта ба устод Фарзона, ба устод Озарахш, ки воқеан як мусибати хеле сангин аст барояшон, сабри ҷамил аз ҷониби худованд таманно мекунем. аллоҳ ҳумоюнро ҷояшро ҷаннат карда бошад ва ба устодони мо Озарахш ва Фарзона худованд сабр бидиҳад.